салом достон. бисёре аз ҳунармандон вобаста ба талаботи давру замон суруд эҷод мекунанд, аммо он ҳунарманде ки дар рӯзномаи нахустини лоиҳаи пуршукӯҳи сол суруди сол 2025 бо мо ҳастанд, тавонистанд ки завқи дили худро модди замон насозанд. мехоҳед донед ки кӣ ҳастанд? тамошо кунед. бале дӯстон, сарояндаи дӯст доштаи ҳар кадоми мо ву шумо, эҷодкори хушсалиқа Валиҷон Азизов имрӯз меҳмони мо ҳастанд. салому дуруд бори дигар. саломат бошед. ба ҳамаи шумо хушҳолӣ мехоҳам. дар бораи он суруде ки дар ин ба лоиҳаи пуршукӯҳ пешниҳод мекунед, суруди сол 2025, бигӯед ки чӣ суруд аст? ҳадиақал номашро набошад ҳам андаке тасвир кунед. таронаи тозаэҷод аст. ин таронаро бори аввал дар суруди сол мехонам беҳтарин ва мехоҳам ки барои мардум як навгунӣ бошад. соли гузашта эҷодиёт чӣ хел буд? шумо аз соли 2025 қаноатманд ҳастед ҳамчун як шахси эҷодкор? албатта не, қаноатманд нестам. чаро? барои он ки ҳар як ҳунарманде ки аз кори худ қаноатманд мешавад вай аллакай нуқта гузоштан ба давоми кори худ. нисбат худ хеле сахтгир мебошед. албатта сахтгирам ҳастам, лекин қаноатманд нестам. аслан он таронаҳое ки то имрӯз шумо эҷод кардеду ба дили мардум рафта разид, шуморашон хеле зиёд ҳастанд, хушбахтона, ва шумо то ҳол онҳоро дар ёд доред? аслан аз гурӯҳи эҳсон агар оғоз кунем, агар таронаи хола хола, таронаи гирья макун, хабар дар албоми аз соли 2006 албоми қиссаи ошуқӣ, таронаи ҷудоӣ, таронаи азизи ман, таронаи зиндагӣ, таронаи масалан эй дӯст, бале бале, ёри зарафшонӣ, таронаи адибаҷон, таронаи саробе. садои ман, навои ман барои ту, ҳам овози ман, бе ту шоми ман, саранҷоми ман, саробе саробе. садои ман, навои ман барои ту, ҳам овози ман, бе ту шоми ман, саранҷоми ман, саробе саробе. умуман ин таронаҳо намиранда ҳастанд. ва ҳамон таронае ки хеле пеш суруда будед, ҳанӯз дар гурӯҳи эҳсон буданатон то имрӯза яъне мардум гӯш мекунад. гирья макун азизакам, гирья макун азизакам, тақдири мо ву ту ҳамин бусаи охирини мо, бо суханони вопасин, бо суханони вопасин, чашмони пурхумори ту, нигоҳи пурҷилои ту, ҳамгирьяҳои зори ту, бар ман чӯ захми оташин, бар ман чӯ захми оташин. гирья макун баҳори ман, зи гирья чӯ хазон шавӣ, гирья макун азизи ман, азизи дигарон шавӣ, азизи дигарон шавӣ. ташаккур, бовар мекунед худро дар ҳамон саҳифаҳои хеле рӯшану рангини таърих ҳис карда. албатта ягона суруд метавонад ки одамро, инсонро ба хаёлот барад. вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, суруди сол 2025 24 январ соати 16:30 дар Кохи Борбад.
фақат росташ ро гӯед. ба фикри шумо имрӯз суруд бояд аввал аз хости дили худи эҷодкор бошад ё ин ки бозоргузар? албатта бозор. чаро? ҳозир замона ҳамина талаб мекунад. аввал бозор, пеш дигар буд. ва ин чиз ба фикри шумо дар боло гуфтем ку дар ба сифати ҳамон тарона гӯем таъсир намекунад, яъне то чӣ андоза ин метавонад хуб бошад? таъсир мекунад албатта, лекин бисёр ҳунармандо ҳозира бозора нигоҳ мекунанд. бозор ба ки гузашт, ту аллакай муваффақ ҳастӣ. 24 сол аст ки дар рӯи саҳна ҳастед. ҳаст он чизҳое ки ҳанӯз шумо наомӯхтаед ва мехоҳед онро омӯзед? албатта бисёр чизҳо ҳаст ки ҳоле мо шогирд ҳастем. аз устодо бисёр чиз меомӯзем ва албатта мо ҳоли худомона муваффақ ҳам ҳис намекунем ва то имрӯза ва омӯхта истодем ва оянда ҳам то оянда меомӯзем. мухлиси кӣ ҳастед? ман рости гап зиёдтар оғои муина зиёд гӯш мекунам. зиёд мухлис ҳастам. вале услубҳо фарқ мекунанд, ҳа? албатта услубҳо фарқ мекунад, лекин ман дар ҳақиқат мухлиси оғои муин ҳастам. биёед як бозӣ ҳам гузаронем, як савол ҷавоб бошад. марҳамат. хело ҳам содда аст, вале шумо танҳо ки онро интихоб бояд кунед, яке аз онро, яъне ду вариант ба шумо пешниҳод мекунем. яке аз ҳамин вариантҳоро шумо интихоб. ҳамеша агар ҳарду маъқул шавад ҳарду. на ҷолибияти бозӣ нест, ҳамин хоҳад буд. хуб, майлаш ҳаракат мекунем. хуб, агар омода бошед сар мекунем. хуб шудааст. иҷрои зинда ё фонограмма? иҷрои зинда. мусиқии хориҷӣ ё халқӣ? албатта халқӣ. классикӣ ё замонавӣ? ман классика интихоб мекунам. бовар надоштем. гурӯҳӣ ё яккасароӣ? яккасароӣ. оҳанг ё матн? матн. пири комгор ё ҷавони пурзор? пири комгор. истеъдод ё меҳнат? меҳнат албатта. телефон ё истироҳат? истироҳат. шаҳр ё деҳа? деҳа албатта. хондани китоби шеърӣ ё ҳамкорӣ бо шоир? ҳамкорӣ бо шоир. ҳамқадами замон будан ё хости дил? ҳамқадами замон будан. шӯҳрат ё хушбахтӣ? хушбахтӣ албатта. завқи дил ё хоҳиши мардум? хоҳиши мардум. илҳом ё оҳангсозӣ ба қувват? илҳом албатта. сифат ё шумора? сифат. ташаккур. ва умуман баъзе аз он чизҳое ки гуфтед ба ҳамин эҷоди шумо гӯем рабт дорад албатта, вале боз ҳам он чизҳое ҳаст ки шояд рабт надошта бошад. яккасароӣ гуфтед, вале дар солҳои охир шуморо гӯем дар ҳамовозӣ бо бисёре аз ҳамкоронатон мебинем, сарояндагони албатта акун ҳамовозӣ, лекин албатта яккасароӣ барои одам дар ҷои аввал меистад. шумо гуфтед ки ё як ман метавонистам ки ҳар чӣ интихоб кунам. он таманниёте ки дар дил доред нисбат ба шунаванда ва мухлиси худ? ман таманно мекунам ки мардуи мо ҳамавақт танашон сиҳат бошад, хотирашон ҷамъ бошад, дар сухони пурнози неъмат ҳамеша дар хонадонашон кушод бошад ва сарбаландиву саломатӣ, хушбахтӣ, муваффақиятҳо орзу дорам. сипос ниятҳои нек ки айни ҳол пешниҳоди шумо гардед аз ҷониби велиҷон азизи, мо низ ба ҳамин ниятҳо ҳамроҳ ҳастем дӯстон ва мо интизор мешавем дар ин чорабинии пуршукӯҳ ки он суруде ки гуфте тоза эҷод аст, бисёр ҳам муштоқи он суруд хоҳем буд. рости гап тарона бо номи як бевафо таронаи нав аст. ҳанӯз нашунидем, лекин не нашунидед. бале. ва ҳамун рӯз дар толори кохи борбад 24 январ барои мухлисони хеш пешкаш мекунем. албатта мо шуморо дар он ҷо интизор ҳастем. ин лаҳзаҳо ҷолиб буданд. бовар кунед, ҷашнвораи суруди сол 2025 аз ин ҳам ҷолибтар хоҳад буд. аз ин рӯ шуморо барои пайгирии барнома даъват мекунем. саломат бошед дӯстон. хайр. вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, суруди сол 2025 24 январ соати 16:30 дар Кохи Борбад.